گردد خراب زی باران و از تابش آفتاب. افکنده از من салому алайкум. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуш омадед ҳокимҷон, созаки тинҷаки дӯсти азиз. Саломатит хубай? Кору баракат хубай? Зиндагиякҳо хубай? Ҳама тарафа ҷур ҳасти дӯсти азиз? Так. Ай, худо соз бошӣ. Я Аллоҳи меҳрибон. Муродилло, салом ба ҳама дӯстон. Ва алайкум салом. Хуш омадед Муродилло. Сози саломатит хубай бародари азиз? Кору баракат хубай? Ва алайкум салом, хуш омадед. Так. Якум лайк. Зинда бошед бародари азиз, раҳмати калон. Якум лайки бовогӣ. Карочи ҳокимҷон, як шеър нависондам. Мехонумша, гӯш кун, ҳамин ягон маъне дорад. Гӯш мекунӣ? Раҳмат, брат. Саломатии худут соза. Шукрона аъло. Так, хуш омадед бародари азиз. Шодӣ ҳози медонӣ я саги лаин буромадай дар Франсия. Чӣ хеле саги лаин буромадай бо? Хуш омадед дӯстои азиз. Салому алайкум. Ва нафарои нав омадагӣ, хуш омадед бародари азиз. Механик, хуш омадӣ. Ва алайкум салом дӯсти азиз. Не, дарак надорум чӣ ба? Макрона гуфсадай. Ютуба куҷоша бинӯм? ва алайкум салом Муҳаммад, хуш омадӣ бародари азиз. Судайс бародари азиз, хуш омадед шуморо. Ох, ман ҳокимҷон гуфтум таку, ман ҳамин ду рӯз ё се рӯзе ки дар эфир набудум, ман дар Краснодаро набудум. Ман Геленҷик рафтагӣ будум ва Геленҷик ҳамин гӯем субҳи ҳамин гузаштагӣ омада будум. Франсиянавис мебирояд, баъд мефаҳмед. Ҳозир ина менависум, медонам мусалмонон рафтагиам. Ҳозир эст.
ҳозир ман якум админи канала хабар кунам, ки ман эфирдаам ва баъдан дурам ва я нависонам. Назар гап нест. паноҳи Аллоҳ бошем. Ки судаст бардори азиз куҷо рафтӣ? Бес ядам чахчах кунем бардор. Да, я в эфире уже. Нам всех посылаем. Не, Не посылать? Я пошел. Тас. Хочешь? смысл? Ты прыгаешь? Сейчас нет. Было бы утро, И все. было бы другое дело. Так. Хочу. Я не знаю, что это такое. Я его хочу. Краба будешь? Краб будешь? Не, Крабу. На таранье. не. Скажи своим политическим, что ты такой балбес, что ты краба будешь. Да ладно. Серьезно. Не хочу просто такое. Краба будешь. Ну, только же кушали, не хочу. Ты чё? Так это краб натуральный, на Камчатке. Мгм. Ты же пельмень. Я краба не ем. Мне предлагают, а я не ем. Как зомби. Так. Что надо? Я слышал, мама один купил. Она не индукционная, а Я вчера ему говорил, что индукция и потом... нифига его не ебали. М. А по цене они же дешевле намного. Очень проблема. Дурай ватан, так. Ҳаштум лайк. Ассалому алайкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. шаби ҳаматон бахайру шод бошад. Зинда бошед. Худо коре накунӣ, ки қариб дар телевизион медидему, ки худои мо куҷо шуда. Ҳамҷодум, просто набудум, дар дури шаҳр набудум, ман гилинҷик рафтагӣ будум, ба ҳамин сабаб чӣ накарда будум, ноутбук қатъим набуд, ки эфир бурам. Очаи шумо хуш омадед. Саломат бошед дӯстои азиз. Оҳо, гӯш карестам. хуш бошен соҳибои хона. Так. Не буду исправлять пока. Что ты жаришь? Крабу. Ага. Дура, там шамо, нахуй. Не предлагаю того, не. Натуральный, Камчатский.
همینجوری بستان کجا دیا؟ خدا ساز باشه. شکرانای аллоҳ шуморам созен иншоаллоҳ ки модар нош ин мардум куҷода бошанд? худо чанд қадар шуд эфира сар доданд? 11 дақиқа меша ҳоли нав эфира сар додагӣ. Спокойно шо. Якум ман омадам, якум ҳокимҷон омаду. ҳокимҷон мо 2 рӯз пахши мустақим набиромадем. ҳокимҷон аллакай алоқада биромад, занг зада ки ту чира эфир намебироӣ? И боҷи ман куҷо шуд мегӯяд. Ман эфир карда натонистестам. Ку муҳоҷир? Барои чӣ натонистестем? И соҳиби хона омадаму краб жаррит кардам, мара бугиронд хес рафт. ҳазорон чашм моро бо нигоҳ аст. ҳазорон чашм моро бо нигоҳ аст. Магар хайр кардани кас ин гуноҳ аст? Ба хайри карда чӣ дашном кардӣ? Ба худат як нигоҳ чӣ гуна мардӣ? Расад рӯзе ки соҳибтоҷ гардӣ. Расад рӯзе ки соҳибтоҷ гардӣ. Барои як дирҳам муҳтоҷ гардӣ. Зинда бошед дӯстои азиз. Морам қатъӣ ин шеърро бардори азиз худам нависондум. Ҳамин агар хато накунам як 20 дақиқа пеш нависондум. Хай ака, ёқа мушкил нест. Мисолу просто гуфти рӯзҳо ки башка хороший нужен, чтобы он узнал, допустим, о чём пишет и что означает то, что он пишет. Короче, ман пеша ями ягон чиро нависондам, якум ман маънои варо фикр мекунам. Барои ҳамин навиштанаш, барои қофиябандӣ карданаш дастари ман якум маънои ҳавай мебиёд. Чандта скачат кардам намешавад. Дурай ватан. Чира скачат кард? Барои промои эфир кардан? И шогирди Садриддин Айния. Зинда боши ҳокимҷон. Саломат бошед. охир рӯзи аввалаш набоша охирша намефаҳмӣ. Чӣ хел ака аввалаш набоша охирша намефаҳмӣ? Так, иҷа сообщение омадастай. Дар телефони мо киро он кара бошад шуди? Контактный центр после решения я понял. Так, мара мегии ҳокимҷон. Шуморо гуфтеса Рангӯш? Бале мегам.
برای همین که خدا من حاکم جان من دور وطن همین من مثال یکم شعری که می نویسونم راست همه کاری خودم می نویسونم پرز چیم نویسوندم من یکم معنای هوای فکر میکنم که گویا معناش در سرم میبیه با هوای قفه بندی میکنم چی معنا داره مثال همو شعر همو قافیه بندی و بعدا می نویسونم شد یا مصرش می نویسونم معنیش میفهم با دا ادامش با فکر میکنیم که چی معنی داره معنیش چی میشه آخرش چی شوه باید همش فکر میکنم ماشاءالله ман бардора дар канали ҳунар ва табиат аз ин ҷабат шояд оле акы мумкин намедонам агар бо лонкиаме фиркини нақаба шояд аз ин ҷабат як ҳафта пас пахши мустақим буром оле акы наметавонам гуфта ки мисол шояд ҳар рӯз кунам ин оли обстоятельства гӯем зависит мекунад чӣ хел мешавад шуди шоирии мара ку маънеша бугӯ имода дидай аввал занг задӣ набудай яке шеъра хондай баъд занг задай ҳо рост мегӣ некем ин шеъра агар худат нависонда бошӣ ту ҷуръат ҳамин шоирое ки мисол шоирое ки шеър нависондагиан рекорди ба ӯро зади ҷуръат барои ҳамин дақиқали шеъре ки ту нависонда будӣ бисёр хуб буд маладес қанд тазан дар имо манда буромада будем ки моз медуром агар бурояд зуд худо айморо чанд қадаре метавонӣ гузарондан мегир гап неста иншоалло ҳокимҷони фархорӣ ҳози ҷура мана медуроем личкаи каналат мебинем инаиҷада ҳокимҷон агар худаш нависонда бошад нигоҳ кунед гуфт аз дӯсти аз дӯст чӣ хоҳӣ ки туро шод кунад аз дӯст чӣ хоҳӣ ки туро шод кунад гуфтам аз дӯст ҳамин бас аст ки моро ёд кунад зинда бошед ҳокимҷон мо шуморо ёд кардему занг задем дӯсти азиз некем шумо барвақти пештар мо моро ёд карде занг задем зинда бошед некем так мо аз он сӯхта дилем ин короче шеъри зур нависонда маладес бовар кунед ҳокимҷон бисёр зур нависондагию бовар кунед ҳамин экрани телефоном дар рӯхалӣ мондагиам мурдеста секундош ин беномусӣ аст ин чӣ боша беномусӣ аст видео кайкане бинем раҳмати аллоҳ да бошед момад намурад ки ин шеъро будаку ҳокимҷон ин шеъро буда ки ҳокимҷон дурӯғ мегуфтая саломат бошед ки шаҳри туз хуш омадӣ ва алайкум ассалом хуш омадӣ ҳама каса ҳокимҷон додарам и эҷодиёти кадом шоире боша аҳамият бите ки бо басаратан ҷанг наёяд ман ба телефони худам навиштам о сағира ту бисёр сағираи донои ҳамин шеъри ким кира гирифтӣ нависондӣ бо мана мегӣ ки хвалед ки шеъри нависондагии мана
зинда бошӣ ҳокимҷон, саломат бошӣ. Бардорои азиз, ду нафар ҳамин субҳ буд, ду нафар авария карда дар ҳамин шаҳри Москва. Ба фикрам хабардор шудем, ки кӣ будиянд, чӣ будиянд. Бачаҳои тоҷики худмон ба фикрам авария карданд. Хабар доред ягонтатон бародаро? Шаҳри Туз чиривед? Дурай ватан привет нанесон, шаҳри Туз чиривед наисонда. Саломат бошед дурай ватан, зинда бошед. Тоқа ту шоире охе. ҳокимҷон, не ман гуфтам ман ҳай гуфтам шеъри главрид зурай дига хаб кардам. Гуфтам тоқа ту шоире охе. ростӣ мегӯям чиривед худаш мефаҳмад додари ман. фаҳмо, зинда бошед дурай ватан, саломат бошед. Шаҳри Туз и хеле савоб шества кардана нопурсида мекунанд. Нопурсида ҳамин махм мегирӣ, савоб шестваш мекунӣ, рафтеста. Ҳе шодиҷони манка бошӣ, бо ҷаи ма ба пеш ҳаракат кун, я чӣ мешавад. Бале. Так. Дилия, хуш омадӣ. Боло бишин, чой меёрумта. Оле. Не, Дилияда, оли чой набиёрен, апай дурай ватан. Чой набиёрен, оли ялами динангира биёренша. Баъдан чой мехӯрад, барое ки оли шояд мумкин завтрак ужин кардаги нестай, барои ҳамин ялами динангира якум биёреша. Хуш омадӣ Дилия. Дурай ватан, салом. Сози хуби раҳмат. Сози хуби раҳмат ин чӣ хел шуд? Дилия чиз ҷинаисодаки дурай ватан, салом. Сози хуби раҳмат. Дилияҷон, мо соз аз шумо пурсем. Сози нағзӣ бухон. Так. Яламаи динангина чӣ хабар шуда ядбин? Хайна дидӣ баҳонашуно меомад. Ялами динангина напоминатсион мекунӣ, мегӯянд ки яламаи динангина чапа шуда. мехоҳам дар бораи як мавзӯъ суҳбат кунам, бародарои азиз. Неки намедонам ака гӯшам мекунед, намекунед, ё ки ҳамин мавзӯъ, мисол ман просто мефаҳмонам бародарои азиз. Мисол агар ман хато кунам, агар гӯё ки бародар хато мегӣ, агар хато накунам, хай бародарои азиз гӯш кунед, агар суҳбат мекунем иншоалло. Ман рафтам. Дар амони худо. Зинда бошед. Чойи кабуд. Чойи кабуд кӣ мехӯрад?
хай бестим гӯш кунам. Не, ман намесарам болора хонаи нохӣ. Ваҳ, Басир омада. Ку хуш омадин Басир 91, зинда бошен. Так. И чӣ тари соат пуркунияй, ҳа? Эфир намекунен админ? Так, аку чӣ хел фаҳмонидтон? Ҳами ман як феъл дорам, дӯстои азиз. Мисол, ман эфир мекунаму некем набудам дар ҳами ҷои маконе ки ҳозир ҳастам, ҳаминҷода набудам. Ман 2 рӯз дар дига шаҳр рафтагӣ будам. Шаҳре ки ҳаминҷо эфир мекардам, Геленҷикда будам. Ҷое ки кор мекардам, ҳамунҷо рафтагӣ будам. Ҳамин сабаб эфир набаромадам. Барои ҳамин омадам, аку худоро шукр, ина эфир биромадем. Хове мохӣ да и вақти шаб. Рӯзона эфир кунам ки Басир 91. Ай ханда расида бо гиря карестай. Так. Мада я порс шашлик, я порс ош. Тамом. Эҳе, ҳичи намефорида айта шаҳри туз. Ҳичи намефорида айта. Гап неста. Я порс шашлик, я порс ош, худаш ҳамин 70 рубли уже аллакай дика рафт 14. 1400 рублей будет. Так, Басир. И Басир ҳам мороженое қатъи омад, ҳам торт қатъи омаду ваиш намедонам чӣ буд, бирён буд, мағрибирён буд бо қанду қанфет қатъи. Админ деволут ранги квартираи мои ҳамихелай кадем девола. Фаҳмидам. И девол як рӯз дар эфир будем, гуфтанд ки абояй пурсидан. Ман гуфтам не, абой неста, и камера худам чиндагиам. Ҳами эфир дида будем пахши мустақимда. Ин гипсови камера, дӯстои азиз. Мо мисол чиндемша, ҳамо клея ки чиндагием, ҳами шофоша затиркаш кардем. Шотка қатъи шофоша затирка кардему. Хулоса баъд краскаи водомесёнкаи мои шифосадни водомесёнка чӣ кардем? Краскаи задем, тен шуд. Барои як мавзӯе суҳбат карданем, бародари азиз, ки ҳамин мавзӯе ки видеообрашение мекунанд барои кӯмак, дӯстои азиз. Не ки ман ҳамин як видеообрашение як бародар да мисол дар Касталама Чикарагай муроҷиат кардагай. Не ки хай хубай бародаро кӯмакш кунанд. Не ки ҳамин бародар мисол солимай, хай мисол даст шикастарам боша, мисол солимай эҳсос шудагӣ ҳастай. Барои ҳамин бародар мисол айвая мисол чем обращение кардана мисол дар як нафар мисол кор мекардаю, не ки маблағе ки мисол маблағе кор мекуна, ҳавайда елели мега зиндагима мебарам, мехоҳам мисол равон модараш чанд шавҳар кардай, шавҳарош гӯем сараш додиянд. Мисол шавҳарои мисол солхӯрда гӯем кардагиянд. Вақте мисол шавҳарош ки мегзара ва я бераҳа чӣ мекунанд, мисол сирш мекардиянд бачаҳои ҳамо шавҳарош. Ҳамагӣ гӯем 5 маротиба гуфтанд ҳам шавҳар кардаги, ҳаминҷо худаш гав задистай. Барои ҳамин мавзӯи ҳамин бародар мехостам суҳбат кунам, ки мисол охир бачаи ёш некему, ба ҳар ҳол мисол зиндагӣ пастию баландӣ дора. Пастию баландиёш ҳаминае ки мисол як хории зорира мебинӣ, кӯшиши ғайрат мекунӣ, баъд соҳиби як пулу мол мешӣ. Не ки мисол хонарам надошта бошен. Он бародар ҳамин чӣ кард, видеообрашение кард, натарс шаҳри туз иҷа занбу надора. Ин шаҳри туз биге. Так, хулоса ҳамин видеообрашение бародар карагида ман ҳаминҷода ҳайронам, ки мисол кору фаъолият мекунӣ, ё ки ҷӯёи ягон кори хуб шав, чем мисол видеообрашение кардана. Очаи Басир раҳмат барои ташкилӣ. Ино осони деви хулиган нақл каресиям ку.
зарур будай. Забур будай ё ки зарур будай. Ман ҳамеша нафаҳм, ӯ бародар фаҳмидум гапзаниёша, ман фаҳмидум гуфтак, мисол ман хуб гӯшш кардуму, некем а як тарафи дига нигоҳ кунем бародарои азиз. Агар ҳамин хел мисол ҳамин положен даи як ҷӯёи кор шавӣ, просто як ҷӯёи кори хуб шавӣ, админ гапотона чӣ гапамона хон. Нав гуфтум ки дар бораи як мавзӯъ суҳбат мекунем, агар гӯш мекунем, гуфтем ки гӯш мекунем, хуш бошем, саломат бошем. Гуфтем ки гӯш мекунем, бо мегӯ ки гапамона хон, хуш бошем, саломат бошед дӯстои азиз. Мисол кору бори мисол соз надорӣ, ҷӯя як кори хуб шав, як кори хуб дар мисол пеша гир, чем мисол хеста мисол видеообращение карданам. Боз инаме видеообращениеро мисол соҳиби хони ман 6 қатӣ ман тамошо кардам, ман видеообращение аввал дар видеои Касалам дидум. Охир иҷода ман ҳамин мисол фаҳм мондак манда, ҳамин давине ман дар фикри ҳамин соҳиби хонае ки мана гуфтак, фикри ҳамин бародар, ҳамин соҳиби хонаам ман 100% розиам фикри авайда, не ки а як тарафи дига ҷӯёи як кори хуб шавию худро таъмин кунӣ, бачаи ёш мисол, ин зиндагӣ беазоб намешавад. Не ки мо даровда мехезем, ягон муроҷиат кунем ки моро кӯмак кунад. Всё, вкусно было, да? Да. Ты балбес, да. Ну, это самый последний был? Рому будешь? Но пока не хочу. Холоса инам хеле дӯстои азиз, мисол мара меги чем мисол обращение карданам, пока не хочу, что-то у меня, как обычно, давление низкий. Да, точно. Это низкий, давление низкий. Что низкое? Все, низкое, ты живешься. Таблетки, ну? Хуй ты. Что этот? Да, что? Ножка, что ли? Ножку и которые. Нет, перед сном буду кушать. И после еды надо идти, а не после сна. Все равно же после еды получается. Съел, и это, оно же должно быть, чтобы желудок был полный, не просто после еды, понимаешь? Мандарин будешь съешь? А? Давай. Лежь. Худои хонадортон хоб нестанд? Не, то соати 1-2 хоб нестанд. Они же зеленые были, да? Уже пожелтели. Да. А зеленые, когда зеленые, они кислые чуть-чуть, да? Сейчас вкуснее должны быть. Я просто недавно пробовал, 2 дня назад. Пробовал, они вкуснее стали. Они поспевают, да. А помнишь ты тоже, когда в Абхазии куда-то ездил в Адлер? Да? Зеленые прервал. А потом они поспели хорошие. Ребята в аэропорт возил, а потом в Адлер ездил. Привез зеленые были. Потом поспели, пожелтели. У меня хотел, да? Ну я что, сейчас попробую. Вкусно? Сейчас, если кислый не будет. Да не, должен быть поспелее. Спасибо.
даӣ шавӣ меъдат дард мекунад, халқ карда наметонӣ. Шаҳритӯз иқам ош нагӯ. این بسیط باور کنید بسیار انسان خوبه، زنده باشین، سلامت باشین. بسیط 91 گپ میتینه که آدمی خودش خورده است. من کی بسیر من همین давление ма короче 2 рӯз пеш соҳиби хона дида ҳамин ҳайрон шуда мега ту чӣ хел гаштаисӣ, мега чӣ хел кор мекунӣ, мега давленияи ман 90 ба қариб гӯем 90 ба 65 ё ки 70 ҳамин хел фаҳмидӣ. Давленияи ман ганда паста. Инам як ҷода камтарак мешинам ҳамин хезм, агар хӯмаи хеле нақапам гӯем ҳамин талапас дар ҳамин замин нокаут мерам. Хеле шуда ҳамин геленҷик омадагима гӯем ҳамин корро издоват кардам, омадам инҷа, ай ҳамин омадагима ҳамин хелам. Намедонам аз чӣ сабабай давленияи ман паста, давление не, давление надорашка, давленияи ман паста. И хеле давление мешудай. ҳатёт кун охи айман паста, айман паст, яъне якои хеле ҳамин последнее время слишком пасти бад шудестай. ҳамин пишти кала, инам пишти кала губ карда хеле хеле дил кор мекунад ку. ҳамин пишти кала ҳамин хеле вақте ки ҳамин паст мешавам, гӯем чашмон сиёҳӣ мезанам, пишти кала губ карда хеле ранги дил кор мекунад ку, ҳамин хеле губ ҳамхел задан мегирад пишти кала. Намедонам аз чӣ сабабай, лекин вроде хуб ихе хӯрок мехӯрам, во время хӯрок мехӯрам, авқотҳои ҳама намуди авқот, мисол гули чизе намехӯрам, намедонам аз чӣ сабабай. ҳамин як ҷода камтарак бисёр шинум, мисол чунгурак вақти корда мешинӣ мехезам, чашм сиёҳӣ мезанад, ягон чизра намебинам. Анамҷо оби бадантон кам. Анамҷо дар ҳақиқат гапи ҳамин гапа ҷигарша нависонди Басир, ана сабабаш. Рост мегӣ. Ман ҳамин рӯзо ман намедонам аз чӣ сабабай ман ҳамин на чойша нағз мебинам, ҳамин чой абсолютно ҳамин рӯзона ман гӯям ҳамин чойам наменӯшам, фақат ҳамин об камтарак ҳамин рӯзида 1 стакан мехӯрам ё ки 2 стакан мехӯрам. Об конкретно кам мехӯрам. Сабабаш ҳамин аст. Ана сабабаш. Так, сабабаш ҳамин аст. Соҳиби хона мана гуфтаа ки сабабаш ҳамин аст, не ки ҳамқа хурдестам, ҳамқадар об хурдестам, дурунам ботлоқ шуда аз охирира, не ки бо ҳам хеле шудестам. Так. Маро табрик кунин, 1100 соат 1100 соат ҷамъ кардам. Маладес. Шукронаи Аллоҳ. Так. Ҷигари сиёлавак, сиёлавак ҳамун ҳам ҷигару ҳам сиёлавак мухелӣ. Так.
نه شیرینی بسیار میخورم. شیرینی همی گلوکوز هست. شیرینی بسیار میخورم. در جهت شیرینی خوردن همی قند خیلی چیزا بسیار میخورم. گویم همی اوشا را مثال ماندارین، مثال سیب، مثال کیوی، چند نمودی میوگی ها را مثال میخورم. انگور و اسوسا همی شیرینی ها میخورم. نکیم همی سبب کلانش خودت نویساندی که آب، انام آب. شیرین так Ширин Иброҳимова, салом ҳамватанон. Ва алайкум ассалом. Хуш омаден модари азиз ва сирсозӣ. Хуш омадед модари азиз. Клитиеми модари азиза. Алайкум салом апа хуш омаден. Апаи хуш омаден. Апаи Ширинҷон хуш омадӣ. Сози нағзӣ мега казантеҷе. Наворҳоро интизорем апа, камнамоем. Так, Шаритӯз гуфта ки алайкум ассалом, хуш омаден апа. Так, дальше. Ширин Иброҳимова. Ширин Иброҳимова. Так. Ҳамин каналда ман подписатсия кардаги бошам ё ки не? Ссилкаи каналтонро монде, на? Ман ҳозир медурам иншоалло шуморо дастгирӣ мекунам. моро бо ҷафо кушта ва ҳайрон шуда бошӣ. хуни дили мо рехта, пушаймон шуда бошӣ. Админ меҳмон шавен. Ҳозир ман иншоалло ман ба канали худам иншоалло дастгиритон мекунам. Ҳозир 1 дақиқа фақат ман ҳамин эфирро ёбам. Ҳозир эфирро наёфтаистам ман. Дилакам зардоб шуд аз чақчақи бофандагӣ. Дилакам зардоб шуд аз чақчақи бофандагӣ. Чашмакам пур об шуд аз риштаҳои кандагӣ. Так, инҷа ба ана даромадем иншоалло канали шумо ба. дӯстон, муборизон эфир намешавад. Чаро? мобизон. Ман муборизон хондастам. мобизон дига намешавад. ҳоли қиндай. программо алиш шудестай. Программои ютуб чиша алиш кардестай. Барои ҳамин ман ҳамин 1-2 рӯз программа алиш шудаги буд. Ман ҳатто видео партофта натонистам ба телефонам. ҳозир яка фаҳмидам аллакай ёфтум чиша. Аи хел толка мисол ноутбуқати партофта метавонам тамом. мана апаи Ширин Иброҳимова иншоалло дар каналтон подписатсия кардем.
номи канали ман ҳунар ва табиат апай Ширин Иброҳимова. Саломат бошед. Саломат бошед, модарои азиз, зинда бошед. من چند بار برای مراجعه کردم با رئیس لوبیای شهریار و رئیس جماعت آبستان و Шаҳритӯз нахӯрд. дастгирии шумо дастгирии бале, зинда бошед. Апай Ширин, наворе ки навори кӯмак гузоштагӣ ҳастен, ин бародар худашон дар канали шумо мисол абрашинӣ кардагӣ ё ки аз ягон канал скачат карда партофтагиен навори бародара шумо? худаш мада равон кард дар имо. Наворо пафтантон хеле шуд. бале, муроҷиат мекунанд, не ки мо бояд ягон ҷои мо кам намешавад. дӯстои азиз, чӣ наворе ки чӣ муроҷиате меша бародари азиз, мисол айдасти мо мебиёяд, ҳамин любое фарқ надорад, любое блогере ки ҳастем, айдасти мо мебиёяд ҳамин кора кардан, видеоро партофтан, загружат кардан, ягон ҷои мо ҳатто кам ҳам намешавад. бародари азиз, ин як кӯмаки гӯем ба як бародар кардан, ин бисёр хуб аст. Як касе ки кӯмак кардӣ, пешравӣ мешавад. Бечора ҳоло ҳам дар Москва стройка кор кара аз маҷбурӣ. Ҳамин бародар қати рақамҳои телефонаш ҳаста, чӣ хел суҳбат кунем? Раҳмат, хуш бошед. Узр, барвақт бояд хезам. ман ҳаминҷо просто аҳамият додам, рақами телефони ҳам бародар мондагӣ ҳастай. раҳмат, хуш бошед. Узр, барвақт бояд хезам. гап нест, зинда бошед басир. апаи Ширин, баракат ёбед. Иншоалло баракат. мо ки ҳаракат кардем, иншоалло Аллоҳ баракатша метиҳад. дӯстои азиз,
барои ҳамин некем иҷода як вапросай ина бояд ҳамаон мисол бояд донем дӯстои азиз, ин кори шӯхӣ нестад. Вақте ки як навори мисол кӯмакамон мегузорем, якум бародарои азиз, бародаро, модаро, хоҳаро, якум мегӯям ку доверяй, но проверяй. Занг занен, фаҳмен кияй, чияй. Мисол ё ки зангтон мезананд, мисол тонанд, агар хубуш мисол фаҳмонанд, шароитшона ба хубӣ фаҳмонанд, навор кунанд, роӣ кунанд. Дар ҳақиқат ё ки ягон нафаре боша, рава бина ки чӣ аҳвол доранд, ҳамино ба кӯмак эҳтиёҷ доранд. Не ки навори бародарам ман диду, ин бародар гӯем инвалид аст, ду пояшро аз даст додагӣ аст. Худованд сабрш диҳу. Ба и инвалидиш агар ами чӣ хеле и модари азиз гуфтестай, Ширин Иброҳимова гуфтестай ки ба ҳамин аҳвол кор мекуна, ман бовар кунӣ ку ман гапш надорум. Ба ҳамин аҳвол агар хеза кор куна, протез қати ба фикрам мехеза меҷимоам. Ман гап надорум дар ҳамин гунаи инсон. Дар ҳамин гунаи инсон ман гап надорум. Бародарои азиз, модарои азиз, ман ба худо қасам, агар ба ҳамин аҳвол ҳамин бародар биёя кор куна, телефон ҳамон Тошев Ҷурабек ҳаст. Картаи Сбербанк Россия аз худаш аст. Зангаш занед, бинед бо чашмонатон пойҳояшро касе хоҳанд равад бинад. Не, ман мақсадам чия дар Москва. Мақсади ман чия ки ина нигоҳ кардем ку дар як навори ами яду вақта тахминан ягон 10 рӯз пеш гӯем буд. Чӣ гап шудагӣ буд? Як ҳайвонсурат чӣ гуна худша шарманда кард. Вай худша шарманда кард, баъд ҳам дар байни дига миллатҳо хест биромад, худша мисол моро масхара кард. Ҳам худаш урсеста моро масхара кард. Меоям мешавам. Ана ихелӣ нашава мисол да, бародарои азиз. Лекин ман и бародарда, ман ба номуси и бародар, ман дар ин бародар гап надорум. Ман оли занг мезанам, иншоаллоҳ қатъи бародар суҳбат мекунам. Ман гап надорум ки ба ҳамин аҳвол агар ҳамин бародар хеста мисол муҳоҷират омода кор кардаиста боша, бовар кунед, ай и хеле инсони баномус. Ман агар ҳамин гапҳои ҳамин апам дуруст боша, ман ҳатто бо мегӯям ки гап надорум. Худованд ҳамин қувватеш додай, ба ҳамин ду пое гӯем, ду пое ки нестай, як нимишон нестай, хеста бо кору фаъолият мекунанд. Дидем, бале. Бо кору фаъолият мекунанд, зиндагишонро пеш мебаранд. Ман бо далел видео мекунам. Да, это точно. Хулоса инам хеле як чира мисол аниқ нокарда, иншоаллоҳ ба ҳамун далелош мисол чи видео кунем. Хуба, бисёр хуба. Зинда бошен. Зинда боши модари азиз Ширин Иброҳимова. Спать? Спокойной ночи, Коля, пока 20:37. Еще поздно. Так, ман бо далел видео мекунам. Бале, зинда бошен, зинда бошен. бо ҳастанд нафарое ки ҳамин хелам гӯем мешавад, як фасодҳое пайдо шудагиянд дӯстони азиз, ки вақте ки мову шумо мехезем мисол ягон нафареро мисол видеонаворша мисол мегирем, дар каналомон мегузорем, дашном мекунанд, дашном менависонанд. Ман намедонам охе инами барои чӣ дашном мекарда бошанд. Мегуфта бошӣ ки мо мисол картаҳои худмонро мегузорем, ё ки шумо нафарое ки мисол мепартоед видеора, ба гуфти оно ки ба фикри ва ё ки картаҳои худи мо ҳаст, худи шумо ҳаст мисол. Некем дар асл охи ҳамаҷода гапшон мезанӣ ки бародарҷон инами рақамҳои ҳамун модара ё ки рақамҳои ҳамун бародара, рақамҳои ҳамун хоҳара, мана рақамҳо занг занен, аниқ кунен, баъд ҳамусу мо партоем.
ана менависонанд дар муҷи сафсатаи қиёмати беҳудара менависонанд, ҳақорати дашном мекунанд. ҳамватанонро гӯед фиристонед чунин видеоҳоро касе чӣ қадаре тонад кӯмак кунанд. Бале, рост мегӯед. Некем ҳамун фасодое ки айдастшон ягон хоки хунук намебиёяд, баъд мехезананд ҳамин дашноми холӣ менависонанд, тамом. Так. Ташаккур. ин модари ҷигарсӯхтаи тоҷикро писари 4 моҳа дар больницаи Москва Люберцы хоб мебошад. Так. Муҳтоҷи кӯмак аст. Дастгирӣ кунед. Писарашро сарашро ҷарроҳӣ кардаанд 2 маротиба. Фаҳмо, модари азиз. Шарипов Абдулло 4 моҳаро 2 маротиба сарашро ҷарроҳӣ кардаанд. Фаҳмо. ман аллакай иншоалло дар каналтон обуна шудагим, модари азиз. Иншоалло умед дорам ҳамаи наворотонро тамошо мекунам. Худо хоҳа. یا الله مهربان. аллоҳи бузург ба ин модар сабр бита. бале. биноҳои обод гардад хароб. эй мардум, моҳи ноябр квота мешавад. кӯшиш кунед гиред. Квота барои дар кадом шаҳр квота мешавад? Россияда? квота моҳи ноябрида шавад. Бисёр хуб, зуд. ман иншоалло ҳамин соҳиби хонам қати мерем заявлени нависонданием фемиэсда РВП карданием. аввал кӯшиш мекунам, мегӯм РВП кунам. квота гирем. сразу РВП месупоред. бале. ё аллоҳи меҳрибон. апаи ширин, ма магарам мардак мазан битум. баъд квота гирем. Мардакта ки зан ки додӣ, квота мардакда дар кор нестай. Мардак ки ЗАГС кард агар, квота дар корш нестай. барои ҳамин хубуш мардакта зан натеи бо ки
ай ҳама рӯзут монӣ. И хеле предложение накун. Ҳеҷ вақт ваъда кардам. Якдигарро дастгирӣ кунем дӯстон. Бале. Ё Аллоҳи меҳрубон. Не худо. ЗАГС барои 3 моҳа раҳша бояд ҳӯй кунад. Добрый вечер, Наталья. Добро пожаловать в эфире Казан ТЖ. Хуш омадед. Добрый вечер. Так. خلاصه اینم خیلی دوستای عزیز РВП охи мардакум 3 сола меҳмондориш кардагӣ буданд. Наталья, привет. Фаҳмо. خدا گپ می‌تهی کو. یا الله. خدا گپ می‌تهی نکیم. به هر حال کلانی خانم گفته من همه روز نمونی. کوتا با زاکس داخل نداره. بیزاکس گرفته میدونم بیزاکس گرفته میشه وقتی که مثال زاکس کردی الکای تو اونجا اسنوانی هست ایتده مثال تو اویلادور کشیدی مثال و یک زنی روز الکای اسنوانی получение مثال РВП را مثال печать задан шо ки гражданство ра гӯем началаша дори алакай мисол у қаплам намепарин як мисол шаҳри мода мисол ҳами краснодара 35 ёки дами қариб 35 ёки дами 40,000 рублей гӯем расход мекунанд дар ҳами чӣ кардан мисол ЗАГС қати агар кунанд 35-40,000 короче расход мекунанд. ин хелда гӯем ай сата болотаракай ба фикрам просто ҳами хел мери мисол ай сата болотаракай агар аваям челисшинос равӣ на в эфири промои сар Карим Мовизон кор намекуна ҳозиро фаҳмоли кадом рӯз эфири ҳамин ноутбуки манам вақтам накуна.
من با نوتبوک میکنم. های شما программа من программа نیست. من программа скачать караги нест. Мисол ноутбук های агар планшет дошта бошем, планшет қатироем, планшет как мини ноутбук мешава ё ки как ноутбук мешава. барои планшет дошта бошем, планшет қати метонем. планшет қати пахши мустақим ҳамин чӣ хеле ман суҳбат каристам, ҳамин хел мебурӯи суҳбат мекунӣ. یا الله مهربان. هزاران کاروان رفتند و دو، هزاران کاروان رفتند و دو، هنوزم این سگان دارند و هوا. تک صد دریغان می رویم ما نوجوانان در لحد. خدای خیری نگو یه بلا کرده افیرام ساعتاش جمع کردن در کار. خیلی نگو ساعتاتون جمع میکنم، ساعتاتون جمع میکنم برای همین گفته سمکو با نکنی که خدا را زن تهیه بعد خدا و زنی نو گریتگیش دیگه دوستوری کنه تو را فراموش کنه. ما چند بار ای دردک عیسی رو گذراندم دیگه زیغ نمیشم. سرانو ما کلام میستم، سرانو کلام دستم. خیر حالی نگاه کن خدا، حالی در ایماتان دا من یک نوار رویتون میکنم تماشا کنین پشتغلق میرین ای خنده رسوس میشین. همین حاضی روانتون میکنم همون نواره زبان روسی را میفهمی آخه ها. ای توبه کنم خدا. تا اگر که من این نوار شما چی خیلی روان کنم، این نوار ای واتساپ های میشته باشد رو ما روان کرده. خیلی پپیت که میکنیم. یا الله مهربان. حاضر مردک ما میخیزونم ای خوب میگم بخی کو ویدیو را ترجمه کن. نه میفهمی خیلی دامه خیلی صورت هم بینی میفهمی. این در واتساپ ندارین شما؟
خدا واتساپ نداره. در واتساپتون در من واتساپتون چی نام داره؟ در من نیست در واتساپ شما با فکرم. نه واتساپ شما با فکر من در نیست. Так. این زن دویم گرفتگیش هم خیلیش میکنه. هیچ گپ نیست حکیم جان. همه گله یو. یک نوو یا نوو رای تماشا دارم. تماشا کارم شده ملکه. برای همین دیلم برای قدام میسوزه که یکم منگلی خوب نخورم خیلی شوا. این هم تاریخ دام. این زنگیر یک بوداری خوب خوردو.
بعد یعنی او در خوردگیش دیگه این کارو نمیکنه شدی میگم یگم عروس نیفتم آخه این صغیره را بین با همو احمده با همو فعل رفتارش دبین همی تو کی عروس میوی صغیره تو چی خیلی آدمی که نمیخیزی جویو نمیشی خودت همو خیلی که با همو یگم کسا میگه عروس میو تو دنی با دست میتی با پا میدهی برای همین خوبوش همی دهان تا گنده نکه خودت همی صغیره رو خودت رو کو یو کرو چی حکیم جان شما عروس ای کجا میکوین ای صغیره دیوانی نتوری شدگیه این صغیره را اهمیت نتین این صغیره را اگر اهمیت این گپوی می نویسوندگین سرتون سفید میشه خدا این همون نیافتگیش خوبه این زن نگفته سه این عروس گفته سه یگان دختری گوجوش تو زن نگفته سی تو عروس گفته سی عروس نیست در ایجه بارداری عزیز نیست یگان دختری گوجوشی کرده تا نمیگه امتری در کورای رستگان آخه این صغیره ای بچه تو دختری گوجوش گفتیسی با من گپت میزنم که او دختر اگر فهمه که تو دختری گوجوش گفتیسی که وای همین گویم نکاوت میره هوشش میره که ای صغیره همین توچ نفرمه گو دورا وای راستی هوشش میره مرده گوری او این فهمدگی میگوی ای حکیم جان فرمه گو داشته باشه راست میگی خدایی نه این صغیره هم فرمی گو دارد جنگلیش برای هم فرمی گو شد این اقلی دیگه یگان مقصد دیگه ندارم این هم مالزه دلم بلند کاری من رای میگیرم بله آخه چندین جو رفتن عکاس کردن همین نومی گوه میگیرن جوش در نمیگن دیگه موندم حیران اگر شیطونیشون کنی باید که پگده نخیزه برو خونهشون بعد بمونم با پیشکی گفتن در کور بله پیشکی گفتن در کور لیکن تو جورا پیشای پودا چنگ نانداز همون زنه که گرفتی بعد مرده همون زن خودت گوجوشی را یادشته انا بعد همش تنج میشه صغیره آخه تو زن برای دری اوغل میگیری من تو دمینه همیش ده حیرون میشم
зана барои дурини оғул мегирисиян. Я фикрои фачонае кине ки видеоҳои манро ба дигарон фиристонед аз барои савоб дастгирӣ маъюбон муҳтоҷон. Бале, иншоаллоҳ мефиристем. Зан зарурай, зан дӯстат дорад, ҳама корро мекунад. Бале, ҳаме ки ёдаш ки додӣ ёд мегира. Ҳаме баъде ки баъд таи лағати шата мондиша якҷо ёд мегира. Қар мекуна мера хонашон. Баъд мешаи ҷудо. Барои ҳамин гирифти корро наметона. Ин ҳами совети ман ҳаминай дӯстои азиз ки зане ки гирифти корро наметона, корро ёд душтӣ. Таи шатаву лағат намоша, корро ёд душтӣ. Камбудии хонатон чӣ камбудие чи мисол чие дорин, ҳамаша нишон душтӣ. Феъли рафтори хонаводатонро фаҳмонша. Чӣ гуна феъли рафтор доранд хонаводатон. Барое ки ҳар як хона мегӯянд ку хонаи шу ара дора, араи шашпара дора. Барои ҳамин хиштоман то хиштоманай мекем ҳазор хиштомани хубам боша, як сераоно меғирад. Барои ҳамин як кор меғирад. Барои ҳамин гуфтесам ку гирифти якум айпаи тарбияи зан мешӣ. Якум айпаи тарбияи зан тарбия, мисол намоз намехонад, намозхониро ёдаш метаҳӣ, намоз ки нахонад. Баъдан кору гира наметавона, пухтупаза наметавона, мехези ёдаш метаҳӣ. Барои ҳамин мегӯянд ку то гусола гов меша, хини ҷигари оча ов меша. Барои ҳамин тунам кӯшиш кун, ҳаракат кун, иншоаллоҳ баракатша Аллоҳ худаш метиҳад. Шоди ҳози говҷӯшӣ усон беста программаро нишонат метаванд. Хай ҳамон программаро нишонати агар ҳамин ҳунарам дошта боша, агар ҳамишам ячи не ячи ҳава ёд мегирӣ. Не кем духтари хуб боша, духтари гӯем бераҳа набоша. Акай интернет дуромадани вай ин бераҳагии вай чӣ намекуна? Намега ки мисол ӯ духтар бераҳае. Бародарои азиз, интернет медуроянд, шояд он касон шояд дароянд интернет, ягон таи мо вайро запретит карда наметонем. Бародарои азиз, вай вақте ки дар тарбияи падару модаршай, ин дар тарбияи падару модаршай, падару модари вай бояд вай нигоҳ кунад. Вақте ки шахсоеро ки мо мешиносем, медонем, мебиянд мисол ягон чизда мисол иштирок мекунанд, агар мисол ягон сухани хуб боша, мисол сухани хуб рафтеса, марҳамат, мисол дар иҷа мо намебинем вайро, лицои вайро намебинем ки киян чиян. Барои ман фарқият надорад ки мана кӣ гӯш мекунад, киё гӯш мекунанд, киё намекунанд. Ягон гуна фарқият надорад. Ман гапи худам мехезам, гап мезанам. Фикру ақидаи худам мехезам, мисол гап мезанам. Ва ё бояд дар тарбияи фарзанди падару модар вақте ки ту гирифтиша, бародари азиз, аллакай дар ихтиёри ту мешавад. Дар тарбияи ту бояд мисол феълу рафтори хонаводатро фаҳмонишонад. Ту бояд тарбияи таи ӯ занад. Ӯ феълу рафторе ки дар хонашон доштаг, он духтар буд аллакай. Вақте ки хонаи шумо ки омад, аллакай зан мешавад. Хонаи шумо ки омад, аллакай зан мешавад. Бародари азиз, барои ҳамин дар тарбияи ту мешавад. Дар гӯем ҳама ҷиҳата гӯем дар ҳамаашда ту гӯем отвечат мекунем. Аллакай ту сардори он кас мешӣ. Мисол аллакай мисол бояд бо гапу гуфтори ту кунад, мисол бо тарбияи ту. Барои ҳамин тарбияи хуба ай ту мегира, ай шавҳараш нагира, ай кӣ мегира? Баъд ки хиштомонаш як ғирғир кару, ба инам хеза ними хиштомонаш ғирғир кунаву ҷангу ҷанҷол куна, мешан гӯем муши пишак, баъд меша гӯем тумталақай меша, баъд занта дафн мегӯяд. Барои ҳамин вақте ки гирифтӣ, бародари азиз, ина тавсияи ман, бо мегӯм, ин якум бора неста. Бо мегӯм ки гирифтӣ, мурда худат ёд душтӣ. Худаш ёд душтӣ, тамом. Эҳе, мо зан мегирем ё шогирд. Ина бин охир. Так, нигоҳ кун, ин сағира чӣ менависонад? Мана газила мекунад, даҳани мана мекова. Бо мо зан мегирем ё ки шогирд.
шогирдам хай гирӣ ва шогирди тарбия кардан фарқ надорад. Ина фарз кардем, нигоҳ кун ҳокимҷон. Зана ки гирифтӣ, аз он зан фарзанддор мешӣ, бародари азиз. Фарзанддор мешӣ. Чӣ хеле ки туро падару модарат як насиҳате кард, мактаб бурдакта, мактабда хондӣ. Дар мактаб ту аллакай шогирди гӯем як муаллиме мешӣ. Он муаллимам фарзанд дорад. Фарзанди худшам дарс метиҳад, турам гӯем ҳамчун фарзанд дарс метиҳад. Барои ҳамин ҳамаи мо шогирдем, пешравӣ ба ҳамин меша. Як чӣ меомӯзӣ, ба як пешравӣ мешавад. Якчӣ ки наомӯхти шогирди як кас ки нашудӣ, чӣ мешӣ дига? Ҳичӣ намешӣ. Ина бо мисол мебиёрам ки ҳамин ҳарому ҳалол будана мисол фарқиятша надонӣ, чӣ дар кунад? Ягон зиндагӣ мисол фиреб кардани як каса, мисол роҳи агар ҳалолаки донӣ, ҳалолу ҳаром аз якдигараш фарқият доранд? Фарқият доранд. Ҳалолу ҳаром будана мисол фарқият кардан мо метавонем ки дӯстои азиз. Барои ҳамин бо мегӯям ки мисол ҳар як чиз аз худаш фарқияте дорад. Ту шогирдам гирӣ, ӯ шогирда бояд дарс диҳӣ, бояд як чӣ омӯзиша. Барои ҳамин мисол шогирдам боша гӯем мешавад. Шогирд мегирӣ, не ки ӯ шогирд ҳам гӯем тура хурсанд мекунад, дӯстои азиз, ҳам фарзанддор мешӣ, ҳам зиндагии хубут мегузарад, ҳам шояд ҳамун шогирде ки гирифтӣ ҳавай устоди ту шавад. Шояд қуръонхон бошад, ту қуръон намехонӣ, шояд тура қуръонхон кунад. Нигоҳ кун, ин хелишам мешавад, бародари азиз. Баъд он касам гӯя ки ман шогирд гирифтам. Шодиҷон охир занканолуд мегӯям. Ҳамун нафар ба худо қасам ку, ман худам инами манда фарқият надошт. Хоб мисол манда фарқ надорад ки ҳаста неста. Ман хеле дӯстои азиз вохӯрдагим хеле ҳодисаода. Ман худман вохӯрдагим мисол дидагим нафареро ки хеле гуфтагиаша. Баъд ҳамун нафаре ки ҳамин гапа гуфтаг, ман дар пеши ҳамун нафара ҳатто изошам додум, лекин гуфтум ки ина фикр ку гуфтум, хушрӯ гуфтум. Фикр ку гуфтум, мисол прежде чем як гапа мо мегӯем, бародари азиз, нигоҳ кунед. Ина ҳокимҷон, фарз кардем зан гирифтиам, занат ҳомила шуд. Худованд ҳамин рӯзо дар расонатад, лекин мо мегӯем проста. Мисол мебиёрем, зан гирифтӣ, занат ҳомиладор шуд. Занат ягон су рафта, мисол хеста ба зур кор мекунад, мисол наметавонад вазн бинад. Ҳолаташ беҳад ҳолати безеб мисол. Ту ба ҳамон ҳолати ҳавай дилет намесӯзад ки хез як коро ёрдамаш кунӣ. Ба фикрам ин ақла мекунӣ, ё ки шояд мисол таваллуд кард, мисол отдельно зиндагӣ мекунӣ, дӯстои азиз. Отдельно зиндагӣ мекунӣ, мерезана ки ҳамсоята мегӯӣ ки биё манда як хамир шур, хе манда нон банд, ё ки зани ҳамсоята мебиёрӣ ки хе мисол зани мана нигоҳ кун. Не, бародари азиз. Мо бояд хезем зана кӯмак кунем. Як хонада оё мисол тозагӣ кардан, бародари азиз, ягон ҷои занкалоние. Вақте ки мехезӣ, авқоте ки хурдӣ косаву тавақи хитад нашувӣ, ҳамсоя мебия мешувад. Ё ки занат мисол гӯем таваллуд кардаги хувай вай хеза гӯем як косаву тавақа шува, ин залал дорад, меги зача мешаву. Ин корои медитсинара мисол фаҳмед. Ин як зарари калон мерасонад. ҳоз инами маладиёс бисёр нозук аст. Вақтҳои пеш ина мисол модарои мо нақл мекунанд, мегӯянд ки мо вақт шуда ин мекардем, вай мекардем. Вақт шуда вақташ буд. ҳозир маладиёси таваллуд шудагӣ ҳама ба химия гӯем таваллуд шудагӣ, ҳама хӯроки химиявӣ хӯрдагӣ, ҳама гӯем нозук, ҳама ислиқия. Ҳама хелам гӯем меша, ҳама гӯем нозук ҳами баъзо як чиз мисол як чизи хунукида мерасад, даро ҳама хунук задагианд, ҳама осеб дидаанд, бародари азиз. Барои ҳамин фикри ҳамаи чиро кардан накунед. Нахо ман хезам як ҷои худ ман як тозагӣ кунам, ман занкалон бошам. Нахо ман як сатили об кашам биёрам, ман занкалон бошам. Ман пешравӣ, ман ободии хонаи худ макардистам, ин занкалонӣ нест, бародари азиз. Барои ҳамин ин суннати паёмбара. Вақте ки мо мехезем занмона кӯмак мекунем, ё ки як кори хонаи худмона мекунем, кори занона ҳай, не ки ҳамун корро мо мекунем, ина нишон намедиҳад ки мо занкалонем, бародари азиз.
ман лично худам фикри ақидаи манам, ман шуморо намедонам. Агарам фикри ақидаи ман дуруст боша, бародари азиз, нигоҳ кунед, фикри ақидаи ман дуруст боша, гап занед ки дуруст аст, бародари азиз. Ман ба фикри ман дуруст аст, ба фикри ақидаи ман, ба фикри ақидаи худам ман гуфтаам дуруст аст. Суннати паёнбара инш як ай тарафи религиёз гӯем, ай тарафи динӣ гирем, ин дуруст аст, бародари азиз. Ай дигар тараф намедонам шумо чӣ хел нигоҳ мекунед. ҳамон нафаре ки мега ки занкалон, лично ман худам ҳамон нафаре ки манам хеле гуфтагиаш занкалон, ман гашта ответш додам ки ҳо ман занкалонум, айзанам калонум гуфтум. Дигар ҳамин гӯям ҳамун лаву даҳанаш фус монда, ҳамин гапи гуфтагиш пушаймон шуда. Ман айзанам 4 сон калонум, охи тамом айзанам калонум. Чӣ охи ягон ҷои чия? Ответ дода наметавонӣ, гапдон нестӣ? Ина гап айзанам калонум гап дорӣ? Занкалон. Ҳаминам гап шуда ки ака ин як изо додан мешавад, ки изо метиҳанд мегӯянд занкалон ё ки ягон шӯхие мекунанд. Ин шӯхиё як гӯем одамро афтода мекунад, бародари азиз, бовар кунед да. Як сирхӣ гӯем одам як ба худаш як эҳсосоти гӯем як шарм медорад, ки не ки ҳамин нафаре ки мефаҳмидаги ақл ақидаи хуб дошта бошад, грамм изо намекашад. Лично ман ҳамин вақте ки манам хеле гуфтам, ман ҳатто ҳамин калам ҳамин чизи ҳамин изо кашидам, гӯям ҳамин шарм доштан наомад манда. Лекин ин нест охи, ҳамин хеле гап нест занкалонӣ чӣ. Так мешава аки зан майдат мегам. Шудия духтарай ма калонай, баъд чӣ? Духтар ай ту калон бошаву ту хези кору гири хонада, мисол зан гирифти кори гири хонада ки кардӣ, занкалонат ки гуфтанд, ту айзанат калони охи бача. Ту айзанат калони вақти занкалонат гуфтанд, ту айзанат калони ку охи. Ё ки майдаи? Зан майдат ки гуфтанд, замон дар ҳаққат мебурояд. Барои чӣ зан майдат намегӯянд ҳеҷ вақт? Бахшиш пичина хулосан, бародари азиз. хулоса инам хеле ҳокимҷон, дар ин ҷиҳат ягон грамм диққат накун, чизе аз дастат мебиёяд дар зиндагит кун. Охи ту гуфтӣ ку баъд як духтар ай ма калонай, баъд чӣ мешавад? Охи мана гӯш кун, баъд чӣ мешавад? Ҳамин даҳани мана мекӯбад, бародари азиз. Яке хай чинам боша. Охи калонай, майдаҳай. Мошини калонай кара намешавад. Ҳамин сағира даҳани мана мекӯбад. Охи ина мисол як шофёр, мисол мошини ҳам гӯем праваи мошини калона ҳай кардана дорад, ҳам праваи мошини майдаро ҳай карданашо дорад. Охи чӣ фарқиш? Охи мошини калона ҳай кардан намешавад, бародари азиз. Дами хуб буш даҳани мана накӯб, ҳокимҷон. Ман мисоли хеле ба маънои мисол чӣ фачона намегӯм, лекин хай ба фикрам хуб фаҳмидӣ. Шоди манка ман ба маъне нагуфтам. Не охи ман туро ба он маъне нафаҳмондестам, лекин бо мефаҳмонам ки ин маънеш инае ки мисол зана ки мисол ай худат калонай. Ин ака гӯем як прикол мешавад, як мисол чизи ханда шуда шумо до. Лекин занаке ки мисол зане ки ай ту калонай, ту да давҷа намебиёра ки ту вай ай ту калонай, ту да вай оиладор шуда наметонӣ. Ту метонӣ, бародари азиз. Барои ҳамин ман гуфтаистам ки мошини калона ҳай кардан намешавад. Яъне ӯ зан калонам боша, мисол ба никоҳи мисол ҳалол, ба никоҳи исломӣ вақте ки гирифтиша, ба вай зиндагию хонадорӣ кардан мешавад, бародари азиз. Чӯ намешавад?
барои ҳамин ягон гурам диққат накун. ҳамин гирифтӣ, ҳамин тавсияи ман, мисол ина ман ҳамчи бародар, ҳамчи фарзанди падар, инами суханои ман агар дар кор нашава, чизе меги гӯ дар кор меша, не ки медонихтам, лекин бо хатогӣ накунӣ ки ман хеле занкалон гуфтану ман зан меёрдам намекунам, ё ки ягон кори хонае ки дар зан вобастагӣ дорам ман намекунам. Ин хатои калон мекунӣ. Кун хубуш. Ҳа фаҳмо соз ку ма права дорам. Праваи камаз мекӣ. Ҳамун камаз ки шуд бетсе ай, ту камази холӣ ҳай намекунӣ, бетсе. Праваи мисол мошини калон ҳамун ки гирифтӣ, ҳам мошини майдаша ҳай мекунӣ, ҳам калонша. Барои ҳамин бародари азиз бо гуфтестам ки фарқ надорад, инами мисол ду тарафа. Ина ман мисол оли ту хандидӣ, мисол как прикол бори ман гуфтум, лекин баръакс ай охир. Барои ҳамин зане ки ай худат калон ай, ту ба вай оиладор шуда метавонӣ бофаҳмонита. Не ма эс дорум, тоқа камазай эсай, оли бетсеша нагирифтам. Хай хеле боша, оли бетсешам мегирӣ. Оли ҳамаи категорияша мегирӣ. خلاصه اینم خیلی دوستای عزیز، баъде ки гирифтию баъдра занкалон гуфтану як коро мисол занат накард, худат кардию, бахези занат таи лағати шата монӣ, ба ин хели феъли рафтор умеди зиндагии хуба накун. Зиндагит хуб намегузарад 100%. ҳамин зана як таи шатау лағат ки мондӣ, як рӯз не як рӯз ягон сабабе меша ки айхона мебуроя мерезанд, ё ки гӯем ягон ҷангу ҷанҷоли хуб мешин, ҷудо мешин. Шодии ма праваи камаз дорам, не ки як сол матарол кардам. Ростига. Салом алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуб ҳастем апаҷони меҳрубон? Ва алайкум ассалом. хуш омадед садои форам. Зинда бошед, саломат бошед дӯстои азиз. ҳама тарафа созӣ, саломатит хубай, кору барокат хубай. Бардораи азиз 1 соату 38 минут меша мо дар пахши мустақимем. Иншоаллоҳ хай чанд кас гӯш каресен? 4 нафарен гӯш каресен. Зинда бошед, худованд нигаҳбонтон боша. Як дуои хайр метавонем тону мегум пахши мустақима қатъ кунам. Не рост мегум Моторола дидай ҳа. Ман Моторола ҳаму гӯем ҳаму намудша дидагӣ, ман ҳай карагӣ нестам. Хулоса Моторол ҳай карагӣ бошӣ зур. Ҳамин ман Моторол гуфтестам, дар Тоҷикистон мегӯм як Моторол харам ба хума. Намеёбем як Моторол барои ҳамин моҳиқабӣ рафта омадам. ҳокимҷон, Моторолои рулкадор боша, рулкадор, ки мисол 3 нафар спокойно нишинию моҳиқабӣ равӣ. 3 нафар 4 нафар биёем. Апаҷон шумо созен? Акаи шодӣ созен? Шукронаи Аллоҳ меша, алҳамдулиллоҳ. Навуш нархи як духтарай 18 000. Ман да навуш чӣ дар кора? Ман да ҳамин ягон ҳамин 2000 сомона 3000 сомона боша рулкадор гуфтестам. Рулка доранд ку, рулка Моторолаи немисо ҷанг мекарданд ку, онам хеле. ҳокимҷон созӣ рулкадор боша. Бародари азиз, як дуои хайртон метавонем иншоаллоҳ. Ба фаромӯш накунам, баъд эфира ки қатъ кардам, иншоаллоҳ худованд коракотонро бобарок гардонад дӯстои азизу, умракотонро дароз гардонаву ризқакотонро фароз гардонаву ҳар ҷо сафар мекунед, худованд сафари сафедтон диҳад, сафари бехатартон диҳаву ҳамеша сарбаланд бошед дӯстои азиз.
нафароне ки бешавҳар ҳастанд, худованд шавҳари солеҳ насибшон дорад. нафарое ки безан ҳастанд, худованд зани солиҳа насибшон дорад. нафарое ки бефарзанд ҳастанд, худованд насиби фарзанди солиҳу солиҳа гардонашонаву нафарое ки бемор ҳастанд, худованд бемориҳошонро шифои комилу оҷиз ато фармояд. нафарое ки мушкилӣ доранд, худованд мушкилиҳошонро осон гардонаву ҳамеша ба роҳи рост, ба роҳи иҳдина сироталмустақим қадам монану қадам монданашонро давом кунанд иншоалло ба роҳи рост. худованд мушкилиҳошонро бо кӯмаки як нафаре ҳам бошад, бо роҳи ҳалол, бо кори ҳалол мушкилиҳошонро паси сар гардонад иншоалло. нафарое ки чӣ орзу ҳавасе дар дилшон доранд, орзу ҳавасе ки дар дилшон доранд, орзу ҳавасҳои нек дошта бошанд, худованд ба ҳамон орзу ҳавасҳои некшон расонашонаву орзу ҳавасҳошонро иншоалло амалӣ гардонаву нафарое ки гузаштагиянд аҳли байтшон, худованд ҷошонро ҷаннатулфирдавс гардонаву худованд гӯршонро пурнур гардонад иншоаллоҳу. бисмиллаҳи роҳмани роҳим. аллоҳумма ғфир ли ва ливолидайя ва лиустози ва лиҷамиъи лмуъминина вал муъминот вал муслимина вал муслимот алаҳяи минҳум вал амвот иннака муҷибу даъвот ва рафиъу дараҷот ва мунзилу баракот ва я қозилу ҳоҷот бирахматика я арҳамар роҳимин. ای فتاحی بخشنده، ای فتاحی بخشنده، بگشا دلی بنده تا بنده مسلمان شو، خواننده قرآن شو. خدایا این جماعت را نگه دار از پریشانی. خدایا این جماعت را نگه دار از پریشانی که تو قادرترین قادرانی در نگهبانی. نگاهی رحمتت یا رب به سوی این جماعت کن. نگاهی رحمتت یا رب به سوی این جماعت کن که هر وقت تو خواهی این جماعت را شفاعت کن. زنده باشه برادرای عزیز. не апа ҳози ростӣ гап қалинг айбист болоҳай. бале қалинг ози айбист болоҳай ҳастай нафарое ки ҳами меша ёфт меша 18 17 ёфт меша иншоаллоҳу. не ки мохи ҳар як ҳами пайдо меша нафаре ки бо инсофай мисол ҳозир духтарошонро мисол чӣ мекунанд нарх мемонанд, хай нарх навои дар ҷиҳати тӯёе ки мекунанд дар хунон бовар кунед расходҳои калон мекунанд, ганда расходи калон мекунанд. неким хайниш мушкилии ваёаю неким фикри имрӯзшона мекунанд, фикри пагашона намекунанд. ҳамин рӯз ҳаст дорем, неким шукрона кунед, мегӯям ба доду нододи худо ҳамин чизе ки худованд додатона ҳаракат кунед, ба ҳамин ҳаракати кардагитон иншоалло баракатша Аллоҳ метиҳад. неким фикри имрӯза мекунем, фикри пагара намекунем. фикри як ҷиҳати дига нигоҳ кунед, бародарое ки ҳаромхӯрӣ мекунанд, фиребу тақав мекунанд бародарошона, бародараи муъмину мусалмоншона, фикри имрӯзшона мекунанд, фикри фардошона намекунанд ки фардо имрӯз мо мисол фиребу тақал кардем бародаро, фардо мо азоб дорем дар ин кори кардагимон. фардо як нафар моро мегӯяд ки бародар ту ҳамин хел ҳаромхӯрӣ кардӣ, ту ҳамин хел ҳаромхӯри фасодӣ, ту ҳамин хел зулм кардӣ ба ҳамин бародарат, чӣ ба ҳамин кора кардӣ, ин фикра намекунанд. инаи фикра намекунанд ки фардо як гапу хабаре мешавад, як гапу калончае меша гӯем, ҳамин аз қафотон як нафар гап мезанатона мисол. бо фардо рӯзи қиёмат ҳаст ки барои кору кирдори кардагит бор як азобеда гирифтор мешӣ. барои ҳамин фикри имрӯза
имрӯзам кинену фикри фардонам кардан дар кори дӯстои азиз. Так, отмена. Чизеро ҷиқидам қариб эфира мекиштам. Ба фикри ма ҳамун сума бо хонаи худут меёра ҳамаша. Ба фикри ту ҳамун сума хонаи худут мебиёра. Ин ростае. Мебиёра хонаи худуту шодии хай дига зур меша 100%. Хонаи худут мебиёра, медонам мебиёрау, лекин борасход мекунав вай, борасход мекунав. Ана ин ҷиҳатҳоро мисол фикр намекунанд, ки расходи калон мекунанд. Бовар кунед, бародари азиз, ҳамин дар ҷиҳати тӯю маърака, ҳатто ҳамин оши хушрӯрам кун, ё ки ягон ҳофиз мебиёранд, ҳофизинам кун, мисол ҳатто гӯем мавъиза амри маъруфам кун, дар ҳамин ҳаққат мехезанд, мебироянд бо гап мезананд. ҳофиз мебиёрӣ, як касиш мехезад дашнод мекунад, ки ҳофизи безеб овар. ҳофизи безеб овар, ҳофизиш байд безеб хон. Иниш як тараф. Амри маъруф кунанд, мисол мавъиза кунанд, мехезанд бо гап калоча мекунанд, ки ҳа ин амри маъруф кард. Бо иниш як тарафи дигар. Ягон хӯрок агар камтарак гӯем бемазза биёя, мебиёя мехӯра, ҳавая мехӯра оши ҷонуш, лекин бо гап мезанад, ки мехӯра, сер мекунад. Ҳамин по пархам мехӯра, дулинҷа, селинҷа мебиёя мехӯрау, лекин бо дар ҳаққат мебирояд гап мезанад, ки оши безеб кард. Барои ҳамин хубуш як коре кунем, ки на дар хитон залал биёя. Агар тӯи гӯем дабдабарам кунем, ҳамун гӯем як сераоно як гап мезананд, тон тӯи камбағалонарам кунем, дар ҳақтон мебироянд гап мезананд. Ама қатон мегӯм бародари азиз, ки оша дар хонаи камбағал мехӯрем. Ин қатон мегӯм, ҳаматонда мегӯм, ки оша дар хонаи камбағал мехӯрем. Инамина дониста гирем бародари азиз. Паси почо ғайбатай. Барои дӯстони азиз, ҳамин рӯафтода нашавем. Камтарак ман шахсан ман худи шуморо намедонам фикри шумо чия. Ман ҳамин латтабозии занҳоро ҳамин хеле баде мебинем, ки инамин латтабозӣ латтамонак мекунанд ку. Ба худо қасам, агар мисол ранҷирам, мисол аз гапои ман, ба худо қасам ман қадди ҷонам шум мебинам. Ҳамин ганда шумиш мебинам. Ҳамин кори меёра, ман ганда шум мебинам. Барои чӣ мегӯм, ки марда мард мекунад, зан мекунад, марда номард мекунад, зан мекунад. Садои фурам. Камерачиҳои муҳтарам, ҳама каса хуш омадед. 6 нафарам, лекин инҷода 3 нафар нависондаест. Садои фурамай, казанай, муҳоҷирай. 3 нафари дигар. Бародарои азиз, шумо каме накардесед, моро зинда бошед. Шодии оли ягон духтари говҷӯш карда тона миём. Чӣ? Говҷӯшӣ карда тона ягон так тона миёвум, баъд мегӯм ана ёфтум зан. Маладес. Охир бо мегӯм, ҳамин сағираро ман чанд бор шуд насиҳат мекунам, гапш мезанам, ки хай ҳамун говҷӯшам наёфтӣ, говҷӯширо натона. Бо мегӯм та сағира, ки ҳамун говҷӯширо хез ёд доштӣ, ягон ҷо кам намеша, намемурдагистӣ барои ҳамун говҷӯшӣ ёд додан. Ягон ҷо кам меша. Ягон зане ков, ки оши бенамак бутома. Бале. Ҳамин
хӯрок яташ ман як феъл дорам бародари азиз. Ман чӣ хӯроке мебиёрам ман намаки ҳавай агар бенамакам боша ба худо қасам ман намегӯм ки ҳамин бенамака чизе оварам агар ман пешакӣ хотиррасон мекунам ки ман тезӣ хӯрда наметавонам. Тезӣ хӯрда наметавонам. Инаме қа айби мисол хӯрокхӯрӣ дорам, тезӣ хӯрда наметавонам. Конкрет тезиро бад мебинам. Барои ҳамин мисол хӯроке овардан сангай сафолай мисол гир пешт ки овардан хӯр мисол шикамакта сер кунам. Зантай мисол ё ки модартай мисол ягон хӯроке пухтагиай хеста мисол ҷангу ҷанҷол мебардоранд ки ҳатто хӯроки безеб карӣ, бенамак карӣ, чӯва намак нандохтӣ. Ҳамин мисол агар хӯрокет бенамак бошад, хез остаграв як қошиқак намаке гир пешаки авқотата дозу хӯрӯ дамта гир шин. Бо мисол сернамак бошад, пешда пиёлаи чое остаг пиёлаи чое гир реша, намакаш бо соз мешавад, намаки авқотат. Хулоса ҳамин сангу сафолам оваранда хӯр шикамта сер кун мешада рафтестай короче. Хай гӯем ай ҷиҳати мисол агар мисол дар иҷи кор мекунем, ягон хӯроке мебиёрам пешет, мепурсӣ ки хӯрок дар дарунаш чӣ гӯем ҳастад. Мисол иҷода мисол дар муҳоҷират мисол ино бегонаанд, мисол дар хонаи бегонаҳо кор кардастанд, дига миллатанд, хӯрок мебиёрад мегӯяд ина марҳамат мисол хӯр нӯшиҷонут некем. Дар асл ман мисол мепурсам ки дар хӯрок чӣ дабавид кардагиям. Мепурсам на ин ки мисол дар оҷо авқоти хуб қатъ кардагӣ бошаву ман мисол нопурсида гирем хӯрам, лекин дар асл нигоҳ мекунӣ хуб дохтагӣ бошад. Дар инҷа худи ман напурсида мегирам мехӯрам, он кас мисол намедонад ки ман мисол хуб намехӯрам, лекин намедонад айнудониш мисол авқота мебардорад мебиёраву ман худам гӯем нопурсида мегирам мехӯрам. Дар инҷа ман гунаҳгор шудагим ки ман напурсидам ки ё ки ман нагуфтам ки чӣ гуна хӯрокҳоро ман мехӯрам, чӣ гуна хӯрокҳоро намехӯрам. Барои ҳамин пешакӣ мисол дар зиндагитон пешакӣ хотиррасон кунед вақте оиладорам шудем, пешакӣ гӯем ки шӯриро нағз мебинед ё ки тезиро нағз мебинед ё ки талхиро. Так. Як латтаву як шатта мегӯянд бузургон. Як латтаву як шатта дар кунут мезананд, ғарибӣ биё инаме барои ҳамин ду латта явоё кор кун. Роҳӣ мекунӣ ина як латта пата мегирад, иному латта короче. Ина мехе гӯем агар мисол бо мегӯм ки хуб фаҳманд, агар ҳамин чишона айбайн бурдагиам, лекин кам мегӯянд камай кун, лекин не ман ҳатто дидагиам бо шоҳиди ҳамин ҳастам, ин кам шудагӣ неста. Хай инами як расходи хитонай. Як расходи гӯем дар зиндагӣ мисол як расходи беҳуда мешавад. Ина бо як апаи дигамон омад, як модари азизи дигамон омад. Ва алайкум ассалом. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Дӯстони азиз, ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Хуш омадед модари азиз. Як нуқта бас аст. Зинда бошед. Миннатдорем ки дар пахши мустақими Казан ТЗ иштирок кардастед. Зинда бошед. خلاصه اینم خیلی دوستای عزیز نقطه خواهرم خوش آمدی سازی نغزی تک زنده باشین برادر خسته نباشین سلامت باشین مادر عزیز سلامت باشین برای همین دوستای ما علاقه با گفتیم که دوستان 4 نوعن 4 نوع شدگیان 3 تا بودن 4 تا شدگیان خلاصه دوستای اینترنتی ما بسیارند زنده باشید دوستای اینترنتی دوستای جانی زنده باشید خواهر اسلامی خوش آمدین سلامت باشید صدای فورم так برای همین برادرای عزیز مادرای عزیز زنده باشین میگن که اگر درد کند جانم
фақат модар месӯзад. агар дарде кунад ҷонам, фақат модар месӯзад. агар хоре халад поям, фақат модар месӯзад. так пастиву баландии зиёде дорам, бале. маи шодиҷони боҷама ростӣ гап мековум. ма дар бораи зангирӣ хела чизҳоро гӯш кардам. хулос, то ҳол ба худам мегирам, ба зиндагӣ тайёр нестам. кӯшиш кардастам, ки нозикиҳои зиндагиро биомӯзам. зиндагӣ пастиву баландӣ дорад. бале бародари азиз, барои ҳамин бо мегӯм, ки зан фақат барои дуруни ҷобар нестай. бародари азиз, зиндагӣ пастиву баландӣ дорад. мисол муомилаи хуб қади, фақат муомилаи хуб қади ки рафтор кардӣ, зиндагӣ хуб мегзарад, зиндагӣ танҷ мегзарад, зиндагӣ шоҳона мегзарад. дӯстои азиз, хулоса дирӯз буд ба фикрам, апаи Шаҳлои Наҷмиддин хонаҳои навшон гузаштанд. ба фикрам агар донем, дига хонаҳо гузаштанд, ки апаи Казан Қудо хабар дорем, ки апаи Шаҳло хонаҳои дига гузаштанд. хулоса бинам нависонда будем ша, гуфта ки хонаҳои нав мегзарем имрӯз. як дуо тиҳем. ман як шеър нависондам ҳаминҷода, мехонам. гузаштанд имрӯз дидам, фаҳмон дида бошен зуд. гуфта ки як дуо тиҳем. ман некем як дуо неҳу гӯем, як чӣ мондам, як шеър нависондам. ҳама лаҳза як шеър нависондам. ина дар ватсапам хе нависонда будем. шеъре нависондам. короче инҷа навиштагим, ки худоё хонаи нав меравам ман. худоё хонаи нав меравам ман. зи модар дураму мехӯраму ғам. зи модар дураму мехӯраму ғам. худоё хонаамро нек гардон, ки дар он хона бошам шоҳи мардон. худоё хонаамро нек гардон, ки дар он хона бошам шоҳи мардон. худоё ризқи моро кун фаровон, ки баргардем ба пеши модари ҷон. худоё ризқи моро кун фаровон, ки баргардем ба пеши модари ҷон. зинда бошед дӯстои азиз, зинда бошед модарои азиз. модарои азиз, мо ҳамаи шуморо, мо фарзандои шумоем, мо ҳамаи шуморо дӯст медорем. зинда бошед. хулоса ҳамин шеъра дар ҳамон апаи Шаҳло нависондем. намедонам ака писанд омадааша ё ки писанд наомадааша, ба ҳар ҳол навиштем. дар ҳақиқат шогирди кадом шоири Шодиҷон? хонашон кӯчаи Ленинда будай. фаҳмам. ман наворашо тамошо кардам, бо ҳам навор пахшагия мо ҷои гузаштагиш наворашо тамошо кардам. бисёриҳо дарк карагӣ нестиянд, ки мисол дар бораи чия, ҳамуҷо байт хондастае ки шеър хондастае барои хонаи навае, ки хеле барои хона хондастае дар ҳамон навор. бисёриҳо дарк карагӣ нестиянд, ки дар бораи чи ҳам навор. шогирди Абуалӣ ибни Шодӣ. саломат бошед дӯстои азиз. саломат бошед. дар як пахши мустақими дига иштирок карда будам. фақат дар он пахши мустақим як ман будаму гӯем чизҳои муфид буд.
бародармон чизои муфид буд дар ҳамун пахши мустақим. Баъд хулоса ман шеърнависӣ дар омадам. Дар ҳамин 1 соат буд, дар ҳамин 1 соат буд ё ки 1 соат, 1 соати ҳамун эфирда буданамда 6 ё ки 7 шеър нависондам. ҳавои ҳамун чизои муфид нависондагманда ки нависондагманда дар пахши мустақим ки ин қадар чизо дар калаи ту чӣ хел мебиёяд. Ман худмам ҳайрон мешудам ки ин қадар чизо дар калаи ман чӣ хел мебиёяд. Не ки ман пеши нависонданам маънои ҳамун шеър, мазмуни ҳамун шеър дар калаи ман мебиёд. Баъд ман ҳавои қофиябандӣ мекунам. дӯстои азиз, дар канали Балҷувони бидин Балҷувон. Ба фикрам ҳамуҷа буд чӣ? ҳамуҷа буд чӣ ба фикри мо? Хулоса ҳамуҷо буд ба фикри мо. Канали як модар буд, як зан буд ба фикрам ҳамуҷа буд. Ҳо. Ана ҳамуҷа шеъри бисёр нависонда будам ман. Шумо ҳамуҷа будем худо? Намедонам ҳамун шеърҳои навиштагии мана худо дидем, надидем шумо? Некунем шеърҳои хуб нависонда будам. ҳо мега шеърнависиро мега 3 рӯза эфир намебуред. Шодӣ шумо гов дорем дар ваҳдат ё не? Мо дар хона рости гап ё ки 4 гов дорем, ё ки 5 гов дорем дар хона, ё ки мумкин 6 та бошад. Говҳои ҷӯшо дорем. Ҳозир гӯем қоқ кардиян, тамом кардиян, вале ҳомила ҳастанд. Шояд ҳамин як вақтҳода таваллуд кунанд, 1 моҳ 2 моҳ пас. Хулоса гов ҳаста. Не ки мехай кӯдаки майда дошта бошӣ, хонада мисол гов кунӣ хуб аст. Бо ҳам дар зиндагӣ мо хонада мисол ҳамун шире ки мисол говҳо мисол метиҳанд, мебиёянд ай хона мехаранд. Мисол гӯем клиентошон бисёранд. Ҳастанд мебиёянд хона мисол шир мегиранд, мебаранд. Инам хеле. Баъд гӯем бисёр фоидае мебиёрад. Мисол ба ҳам мисол хонада мисол чакаву ҷирғот ҳастай, ҳам мисол мефурӯшӣ, як гӯем як алафи аввале мехарӣ, ё ки як зиндагии хита мебарӣ, ҳамаш ченҷ меша меравад. Мо як гов дорем. Мо ки мисол баҳор ки омад, мисол як гови ҷӯшошо мемонӣ, дигаша рост айлоқ роҳӣ мекунӣ, айлоқ чаров меранд, ё ки мисол айводаш буроӣ, говҳои ҷӯшошо мемонию бо қовоша айлоқ роҳӣ мекунӣ. Иш ҳам ширша мефурӯшӣ, алафи зимистонаша мехарӣ. Хулоса шодӣ ай чанд гов бояд закот битӣ. Намедонам, рости гап ман инша намедонам. Дар ҷиҳати закоти мол додан намедонаму. Лекин хулоса ман дар ҳамин ҷиҳати фитри рӯза додан, инами чизошда ман ҳамаша хона будагиҳо мисол чӣ мекунанд, закоти ягончӣ додан, мисол ё ки фитри рӯза додан, ман шахсан худам дар ҷиҳати ин ягон фикрам намекунам. Мисол ай хона мисол ҳамашон худшон, мисол падару модарам худшон мисол ҳамаша чӣ мекунанд, ҳал мекунанд. Ин ҷиҳата намедонам ҷура. Ба ҳар ҳол гӯш кун бардори азиз, ҳамун чизе ки туда даромад мебиёрад, ҳамун чизе ки туда фоиданок аст, закот дорад. Вақте ки мисол ба фикрам ай дута мумкин ё ки ҳамун чизе ки даромад мебиёрад ба ту, фоидае мебиёрад, ай вай бояд закотие чуа? Ё ки чӣ дороие дорӣ, ҳар як дороии доштагии инсон закот дорад. Не ростӣ гап мо 3 гов дорем.
کر دیگر مرغ تمام دقیقه دیگر مرغ ҳамун ранги мо биде охи хони моро ҳами як 20 مرغ доранд як 4-5 гов тамом. Так садои фурҳон нависонда ки парвардигори мо моро ҳам дар дунё хайре бахш ва ҳам дар охират ва моро аз дил азоби оташ нигаҳ дор. Бале, зинда бошӣ садои фурҳон, саломат бошӣ. Омин, омин. Ё Аллоҳи меҳрибон. Ина амирӯз киҷон бардора намедонам шумо диден надиден дар ягон мессенҷери имо мо мисол дар гурӯҳи мисол ватсапда мо даровон кардан хулоса ду бародармон дар садама дучор шудагӣ буда ҳардушон бандагӣ кардиянд намедонам вале аз куҷоанд мисол бародарои тоҷики худмон буданд ки як нафараш мисол шахсияташ маълум кардагӣ буд як нафари дигараш ҳуҷҷат надошта вале иншоаллоҳ ако мумкин ёфтанд аллакай мисол куҷогиянд киянд чиянд ёфтагиянд. Хулоса инаме хеле дар садама дучор шудиянд ду кас ду нафар мисол насмерд гӯем ҳамин садама дучор шудиянд бандагӣ кардиянд дар ҳаққшон дуогӯ бошену ҳамин ғарибӣ бачаҳои ёш тахминан якташ 20 сола гӯему шояд ҳардушон якташ камтар калон якташ шояд 25-30 сола буду яктаи дигараш 20-25 сола ҳамин хел гӯем да хулоса. Дина акаи иззатамон партофт 4 нафар будай ду нафари дигар дар балса фаҳмо. Хулоса инаме хеле худованд раҳмату мағфиратшон кунаву барои ҳамин вақте ки аҷал дарояд аз пешу пасат муҳлат надиҳад дар олам бар як нафасат. Вақте ки аҷал қиёмат ба як сабабе ба як мисол сабаб ҳамин садама шудай ӯ бародарҳой бандагӣ кардиянд. Худованд нигаҳбонтон бошад бародарои азизу худованд ҳамеша ҳар ҷо сафар мекунед сафари сафедтон ё сафари бехатартон ё бародарои азиз ҳамеша эҳтиёт бошед. ҳамин бародарои азиз баъзе бародарои мо баъзешон бисёр гӯем чӣ хел фаҳмонам метавонам бародарои азиз як сухан аст ку тентак мегӯянд мисол булҳавасӣ мекунанд худованд мисол додаашона соҳиби мошин шудагияну мисол тентакӣ мекунанд баъд мисол мошинашона сахт ҳай мекунанд ин мисол тентакии шумахерӣ гӯем мисол ту спортсмен набошӣ ягон гӯем машқи чикини ки мисол как спортсмен мошинаро мисол сахт ҳай мекунанд скорости баланд қатӣ эҳтиёт намекунанд ҳамаи кор ин ҳамин беэҳтиётӣ мешавад бародарои азиз. Аз рӯи мисол ту мисол дар ин садама мисол дучор мешӣ худут ягон чӣ намешӣ мисол нафарое ки дар мисол бари туанд ба ягон ҳодисае дучор мешаванд баъд нигоҳ кунед бародарои азиз ки ин ҳамаш ҷавобгарӣ дорад. Ҳама ин ҷавобгарӣ дорад. Агар мошина худут тез ҳай кунӣ мусофир дошта бошӣ агар авария зани мусофир мурд ту гӯё куштиш. Бале куштиш кардӣ
инҷо одамкушӣ ҳисоб мехӯрад. Бале, охир ин ҳаминҷа мисол дар ҳами мошин рафтаисти, хеле ҳодисаҳо бисёр шудагия. Мошин мисол ягон тормозиш намеқапа, ягон чиш намеқапа, шофёр дарша ҳуй мекунад, ин ҳодисаҳо шудагия. Шофёр дарша ҳуй мекунад, ҷон шириниш мекунад, мардум дар қафо шиштагию, шофёр мепарахидушу, мардум меран дар садама дучор мешаванд. Вақте ки хиёлтон ки ӯ шофёр ҷони худша халос кард, ҷавобгарӣ надорад? Не. Ҷавобгарӣ ганда ҷавобгарии калон дорад. Мисол вуҷуда шояд садҳо нафар боша, шояд мисол 10 нафар боша, ё ки 2 нафар, ё ки 3 нафар боша. Ҳар як таъинда ҷавобгарие. Барои ҳамин дӯстои азиз, акн намедонам ронандаи ҳамон мошин агар зинда боша, худованд умри дарозиш диҳад, лекин ҷавобгариша метиҳад. Инҷада бо нигоҳ мекунанд, ин ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. Инҷада бо нигоҳ мекунанд ки шояд он мисол гунаҳкор набоша, шояд ба садама дучор шудан ягон чиз дига бо сабаб меша, ягон панех меша гӯем, ягон мошини дига мебияд, гӯем қоидаи ҳаракати роҳро вайрон мекунад, баъд осебша мисол ту мебинӣ, мисол ту ба вай бармехӯрӣ, ай пеши резко неожиданно мебурояд, бармехӯрӣ. Ани ин ҷиҳатоша мисол фикр мекунанд, мебинанд ин ҷиҳатоша. Барои ҳамин ҳамеша бародарои азиз, мо бояд эҳтиёт кунем. Мисол мо баъзе бародаронмон фақат фикри худмона мекунем. Фақат як фикри худмона мекунем ки дар инҷа мисол ғарибӣ омадагием, мегӯем, механдем, дар ҳамин даруни мошин гуфтаву хандидан, бародарои азиз, мегӯем, механдем, ҳуши мисол шофёрро ба гап мегирем. Вақте ки мисол ронанда кишидӣ, бояд чашмут фақат дар сари роҳ бошад. Гапам занӣ, фақат раҳта нигоҳ кунӣ, мисол гап зан. Ин сабабҳоро ҳамеша бародарои азиз, ки мисол рӯта ними ҷуръат кардасти гап задастию, як чиғот мегӯӣ, ин раҳай мисол. Як самбақа мебурояд пешт, як қурбақа мебурояд, як пишак мебурояд, як мошин мебурояд, як одам мегузарад. Яке мебинӣ, ҳатто ҳамин садамае ки меша, ки мисол дар пеши як ҳайвонам бурояд, аммо ҳайвонам ҷони зинда дорад, ё ки як одамам бурояд, ҳамунам ҷони зинда дорад. Мезанишад, бо ин хелиёш меша, ки мезанану мегирезанд меранд. Мезанандша, мемуранд, мегирезанд меранд, ё ки мезананд, маъибш мекунанд, намегиранд, мисол бандиса намебаранд, ё ки скорӣ занг намезананд, ки ҳамин хеле ҳодиса шудагия. Хеле ҳодисаҳо бисёр мешавад, бародарои азиз. Ҳама вақт мо боэҳтиёт бошем, бародарои азиз. Ман ҳамиқа шудам худу моли мисол рули мошина гӯем қапидаи хеле ҳай кардагӣ нестам, ки чӣ хел мошин меравад, чӣ хел гази мошина меҷиқӣ, чӣ хел ҳай мекунӣ. Ман ҳай накараму. Иншоаллоҳ нияти гирифтани мошинам дорум, лекин худованд иншоаллоҳ худаш ба ҳамон муроду мақсадмон расонад. Агар иншоаллоҳ соҳиби ҳаминшам мешем, лекин ҳамеша мо бояд эҳтиёт кунем, бародарои азиз. Мо бояд ҳамеша бо эҳтиёт. Ё Аллоҳ. Ман ҳамун навори ҳамун бародароро ҳамин саҳар гӯем субҳ соатҳои, агар хато накунам, ё ки 9 буд, ё ки 10 буд, ман равон кардам бародаро. Ман дар ҳамин личкаи гурӯҳмон буд. Дидим ҳамун навора. Ҳамин хел ганда зиқ шудам, ба худо қасам, ҳамин хел зиқ кашидам, ки омадам инҷа, ҷои ҳамин корм омадам, дар дигар ҷо хобидум. Вақте ки агилинҷик омадем, хонаи дига хазаинда хобидум. Баъд инҷо омадум, мисол хай дидим беҳад зиқ шудам, гӯем ҳамин одаме ки зиқ бошад сраза маълума. Сраза ин соҳиби хонаам хит кард, ки чӣ гапе шудагия. Мисол мана иқа гуфтад, ки чӣ гап шуда, чӣ зиқӣ? Баъд дам назадам, гуфтам, не афсӯна, ман ҳама ништагиам атинҷа. Бо кор кардаистам, бо омад, бо гуфт, ту чӣ зиқӣ? Гуфт, ҳичи негуфтам, ҳама 100%. Бо кор кардан гирифтам. Аҷоиб инсон айда, военӣ кор кардаги, бисёр кунҷковар.
бо омад бо гуфт чизе ки баъд хулоса ба ҳамин наворо буровардим нишонаш додум. Баъд дида ки гуфт ягон наздиктар ягон шиностай гуфт ки ман гуфтам не ягон чи шиносум нестай намешиносумшон намедонумшон лекин ҳамватанмай гуфтум бародари муъмини мусалмонмай гуфтум. Барои ҳамин зиқ шудам гуфтум ки дар ин ғарибӣ мисол ин хел шудай шояд зану фарзанд дошта боша зану фарзандаш падару модари вай гуфтум хел шудагия ба ҳар ҳол гуфтум мисол хитам бошӣ гуфтум зиқ мешӣ. Як рӯз бачаи гӯем як ҳамхизматаш гузаштак инамҷа ман пахши мустақим доштагӣ будам. Ҳамин шаб ҳамин соҳиби хонаи ман хоб накардаем ва худо қасам хоб накардаем шиштай ҳаминҷа қати ман шиштагӣ буд. Ман то соати намедонам чанда буд пахши мустақим додум ё ки то соати 4 буд ҳамин хел қадо ба фикрам. Ман қати ҳамин соҳиби хонам шиштагӣ будам бечора хоб нарафта. Ман гуфтум ба ҳавои фаҳмонуша гуфтум ин ҳамин бачаи ҳамхизматаш дар Армения ҷанг рафта мисол як военӣ хондагӣ хизмат рафтагӣ буда мисол кор кардаги буда военӣ ва файрод кардам дар Арменияу Озарбойҷон ҷангай ку. Хулоса мера чӣ мекунад вай файрод мекунад контракт согласиться мекунад мера ҷангда мисол снаряд мезанаша лахти пурраш мекунад. Снаряд мезанад лахти пурраш мекунад. Баъд ҳамун гӯем ҳамхизматаш занг зад ҳамхизматаш хай падари ҳамон кас гӯем ва дар ҳамун армиян як намуд гиря кариста бовар кунед ман гуфтумша ки овозша паст кун ё ки гуфтум куш телефонта ки қатиш гавна занг ки тирам ози гиряда медуроӣ. Хулоса хай гуфтакша гуфту ӯ мардакам гуфта ки ман гап зада наметавонам. Хай хулоса ҳамин ҳодиса шудагия бачаша гӯем ҳамин лахти пораша гӯем овардиямша. Лахти пораша дар ҳамун чиз ҷамъ кардиям гуровда овардиям додиямша. Барои ҳамин бародарои азиз ҳамеша боэҳтиёт бошем. Маргу зиндагӣ дар дасти Аллоҳаю лекин мо бояд ҳамеша боэҳтиёт бошем. Эҳтиёт кунем. Инсонои солиманд сиҳату саломатанд мебинӣ раҳда рафтестай топи гуфта мисол меғалта ё ки дили шайкор мемонад мегзара рафтан мегирад. Барои ҳамин ҳамеша боэҳтиёт бошед дӯстои азиз. ҳар як чиз сабаб мешавад. Мисол ба сабаби мисол мо тентакӣ мекунем гӯем худмона мисол бисёршон аксариятшон бародарои азиз меша мавридое ки ранги худнишонтаӣ ё ки айбастишонам хел мекунанд. Мисол газават мекунанд байнои кӯчаҳода мошинора. Ин фикра намекунанд ки як кӯдак медава мисол мебурояд ё ки ягон ҳамсоя мисол аю овози мошини гӯем музикара баланд мемонанд баъд дисткомандо борин баъд ами шумахеро борин сар мекунанд. ин ҳамин феълонро мо бояд айбайн барем бародарои азиз. Ин сабабҳои садама ҳамин сабаби садама шудан вақти сигнала намефаҳмӣ айрӯи музикаи баландай бародарои азиз дар дуруни мошин рафтеса музикаи гурмит карагӣ баланд мондагӣ ура рафтеса ягон нафар мисол сигналаш медиҳад гӯшаш намекунад намефаҳма ҷиҳати мисол сигнали мошин додан намефаҳма ягон чира. Баъд хулоса ягон садамае мешавад ё ки пеш мебиёянд манъ мекунанд ягон шатаву мунгалира мехӯрад ва баъд дига бас мекунанд корша. Илоҷ карда омадум. Я илоҷ карда омадум. Боши наҳора. ин қолишкамбара мо диена ҳамеша шикамои салому алайкум акаи сари кибро зинда бошӣ. Миннатдорем ки дар пахши мустақими Казантиҷа иштирок кардӣ. Саломат бошӣ акаҷон. Созаки тенҷаки акаи қори ишканба зинда бошӣ. Саломатиякот хубай? Чӣ ҳолу аҳвол дорӣ? Так, хулоса дӯстони азиз салом дӯстони беҳтар аз ҷонам. Саломат бошӣ акаи сари кибро. Мегӯм акаи сари кибро ҳамин худат омадию ҳамин худат як дуои хайр тему баъд хулоса эфира қатъ кунему. Ман 1 соат неу 2 соату 20 минут меша пахши мустақим дум.
من یک ویدیو مانتاژ کردنیم ویدیوی همو کمک یکای سیمینو هفتگی نوشته من در یک کانال دیگه هم خیراندش نمی پارتون همون ویدیو رو مانتاژ کنیم پارتون خلاصا و بعدا انشاءالله از قفای مثال نماز هم نزدیک میبیال ساعت یگای تا مانتاژ ایسوسو میکنیم دعا کن برات گوش میکنیم акаи сари про нафарое ки гӯш кардисимона бародарои азиз бо ҳамон дуои хайр ҳаминай бародарои азиз худованд ҳаматона умри дароз тия якум умри дарозтон тияву ризқи фарозтон тияву аҳли тавфиқтон куна аҳли муъминтон куна ҳар ҷо сафар мекунем бародарои азиз сафари сафедтон тия сафари бехатартон тия соқ омадем ба муҳоҷиратӣ ба ғарибӣ гӯем барои як-ду бурда нон саломат ба назди падару модар ба назди зану фарзанд гӯем ба дасти пур ба кисаакҳои пур ба лаби ханда иншоаллоҳ баргардем худоё худованди карим нафарое ки чӣ орзу ҳавасе дар дилшон доранд ба ҳама орзу ҳавасе ки ба дили нек ба дили нияти нек орзу ҳавас мекунанд ба ҳама орзу ҳавасшон расонишонаву орзу ҳавасшонро иншоаллоҳ амалӣ гардонем нафароне ки бефарзанд ҳастанд худоё худованди карим фарзанди солиҳу солиҳа насибшон дорӣ нафароне ки безан ҳастанд худованд зани солиҳа насибшон дорӣ нафароне ки имоншон заиф аст худованд имони комил ва ба роҳи иҳдина сироталмустақим ҳидоятшон фармоӣ то иншоаллоҳ бо роҳи рост қадам гузоранд роҳи рост ин роҳи аллоҳ аст роҳи муҳаммадӣ аст роҳи ислом аст бародарои азиз ҳамеша дар ҳақтон дуо мекунем ки ба роҳи иҳдина сироталмустақим бошем алҳамдулиллаҳи роббил аламин арраҳмани раҳим малики йовмиддин ияка наъбуду ва ияка настаин иҳдина сиротал мустақим сиротал лазина анъамта алайҳим ғайрил мағзуби алайҳим валаддолин ин ҳамин мисол роҳи иҳдина сиротал мустақим сураи фотиҳаи бародарои азиз ин ҳамин сураро ҳамеша мисол дар ҳамин намоз гузоштагӣ ҳастанд дар аввали намоз ҳамин сураро мо мехонем бародарои азиз худованд ҳамеша забонтона бо рӯи хондани ҳамин сура куна вақте ки ҳамин сураро шумо хонданша тонистен аллакай шурӯъ ба намоз кардана метонем бародари азиз ҳамеша бо намоз бошед иншоаллоҳ худованд ҳаматонро нигаҳбон бошад дӯстои азиз чӣ орзу ҳавасе дар дилтон дорем ба ҳамон орзу ҳавасҳои нектон бирасонатон бародари азиз худоё ин ҷамоатро нигаҳ дор аз парешонӣ худоё ин ҷамоатро нигаҳ дор аз парешонӣ ки ту қодиртарини қодиронӣ дар нигаҳбонӣ нигоҳи раҳматат ё раб ба сӯи ин ҷамоат кун ки ҳар вақте ту хоҳӣ ин ҷамоатро шафоат кун ای فتاح بخشنده بگشا دل بنده تا بنده مسلمان شو خواننده قرآن شو برادرای عزیز عاقبت بخیر جزاک الله خیرا اللهم اغفر لی ولوالدی ولاستاذی ولجمیع المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منهم والاموات إنك مجيب دعوات ورافع درجات ومنزل بركات ويا قاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين خداوند همیشه نگهبانتان باشه دوستای عزیز من پخش مستقیم انشاءالله قطع میکنم فردا خدا خواسته باشد انشاءالله شاید با کانال کازان تیجی یا که شاید با هنر و طبیعت پخش مستقیم ممکن برام برای که ولی تصمیم گرفتگیم که دیگر یک هفته پس در کانال هنر و طبیعت پخش مستقیم برام برای همین حالی پد و پروسه شاید هر روز برام شاید حالی اکو میبینیم سیتواتsia را چی خیلی مثال
агар мисол натонам мисол як ҳафта пас тоқат карда натонам, ҳар рӯз мисол пахши мустақиме кунам канали ҳунар ва табиатро. Хулоса, Аллоҳ нигаҳбони ҳаматон зиндаву саломат бошену ҳамеша бо ёди Аллоҳ бошед, ҳамеша дуогӯ дар ҳаққи якдигартон бошед. Бародари азиз, ҳамеша бо намоз бошед, намозотонро қазо накунед. Дӯстои азиз, ганҷина дар ин олами вайрона намоз аст. Тавҳид бувад бодаву паймона намоз аст. Бесаҷда ба даргоҳи Худо раҳ натавон бурд, гар Каъба равони дари он хона намоз аст. Зинда бошед бародари азиз. Шабахайр бошад. бале дӯстони азиз, ман пахши мустақимро қатъ мекунам. Хайр. Раҳмати калон ҳаматон дорад.